Ҳама вобаста аз роҳбар аст, аз роҳбарияти Вазорати маориф, ҳукумати мамлакат. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, 28 декабр дар назди вакилони ҳар ду палатаи парлумон гуфт, аз моҳи сентябри соли 2025 маоши кормандони боғчаҳои бачагона ва омӯзгорони мактабҳои миёнаи умумӣ 30% ва дастмузди дигар кормандони соҳаи маориф, илм, тандурустӣ ва стипендияҳо 20% афзоиш дода шавад. Аз 1 сентябри соли 2025 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо тибқи муқаррароти моддаи 51 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ ва андозаи нафақаи заминавӣ 10% зиёд, яъне индексатсия карда шавад. Раиси ҷумҳур ҳамчунин гуфт, аз соли оянда маоши кормандони ниҳодҳои қудратӣ 20% зиёд мешавад. Ба назари Зулфиқори Исмоилиён, коршиноси масоили иқтисодӣ, афзоиши маошу нафақа ба зиндагии мардум таъсир нахоҳад гузошт. 10% зиёд кардани моҳонаи нафақахӯрон ин аслан ҳамон чи ҳаст? Пӯшидани таваррум дар Тоҷикистон ё ки 20-30% зиёд кардани маоши коргарон, коргарон ё муаллимо, масалан, дигарон, инам ҳеҷ таъсир расонда наметавонад, ба хотири он ки воқеан дар Тоҷикистон қимати корҳо хеле боло рафтааст. Ба иттилои расмӣ, дар соли 2024 таваррум ё болоравии нархҳо дар Тоҷикистон 3,6%-ро ташкил намудааст. Ба гузориши барномаи озуқаи Созмони Милал, нархи гӯшт дар Тоҷикистон нисбат ба соли гузашта 26%, равғани пахта бештар аз 10%, сабзӣ 23, карам 14% ва гази моеъ 4% боло рафтааст. Баъзе шореҳони иқтисодӣ бар ин назаранд, ки зиёд намудани маош ба вазъи зиндагии сокинон бетаъсир нахоҳад буд. Боло бурдани андозаи маошу нафақаҳо, ҳадди аққали музди маош дар ниҳоят ба тамоми арсаҳои кишвар таъсири худро хоҳад дошт ва умдатан ин таъсири мусбат хоҳад буд, чунки вақте андозаи ҳадди аққали маош дар Тоҷикистон боло бурда шуд, дигар ҳамаи кордиҳандаҳо, чӣ бахши давлатӣ, чӣ хусусӣ, бояд маошро боло баранд ва албатта ин чиз то ҳадде метавонад боиси беҳтар шудани некуаҳволии мардум гардад. Вале тавре дар Тоҷикистон аз таҷрибаҳои солҳои қаблӣ медонем, ин гоҳҳо боиси боло рафтани нархи маводу молу маҳсулот ҳам метавонад шавад. Сокинон дар бораи афзоиши маош ва таъсири он ба зиндагиашон назарҳои гуногун доранд. Ин қара камро боша, ҳурмати алқувват мешавад. Ба ҳамаи камбағал, камбизоат ин қара кор беҳ мешавад. Ҳам чӣ қадр баланд ка, бо ҳам қа хуб, хуб хеле аз зиндагӣ пеш мерад, хуб. Ха аз ҷаноб миннатдор, ки маоша баланд кард. 10% зиёд мекунам, дигар ҳама чиза қимат мекунам, бачам. Дигар ҳама чиза қимат мекунам. Фоида нест ай мо ба ҳичи. Хай, ман яке ҳамин нафақахӯрои чиюм. Хай, яки гуфти гапҳо ҳамин хеле шудестай, сар ба нук. И 10% кадай, уже дар бозор 20% нарх мехезад. Ман ҳамчун як омӯзгор бо ифтихор гуфта метавонам, ки вақте ки маош зиёд шуд, албатта, зиндагӣ хуб мешавад. Ин нархи дигар чизҳо ба ин чиз халал расонда наметавонад. Акай, маошам то чӣ қадар ки зиёдам шава, ҳамин боз нарх навам қимат мешава. Намедонам, ки хуб мешава, ба як рӯ бо нарх навам қимат мешава. Дар назар аст, маоши ҳадди аққал дар кишвар аз соли оянда 1000 сомонӣ, наздики 100 доллар шавад. То ин вақт маоши ҳадди аққал дар кишвар 800 сомонӣ буд. Дар миёни кишварҳои собиқ Шӯравӣ шаҳрвандони Тоҷикистон маошу нафақаи аз ҳама камро мегиранд. Кам будани маоши кормандони буҷавӣ яке аз сабабҳои ба миён омадани фасод гуфта мешавад.